дастгоҳи президенти тоҷикистон бо як нома аз додгоҳи олӣ хостааст шикояти модархонди умедаро бозбинӣ кунад. Ин дархост дар посух ба шикояти Шабистон Кабудов аст, ки бо қарори додгоҳ баъд аз 9 сол ӯро аз фарзанди тарбият кардааш ҷудо мекунанд. баҳси додгоҳии ду модар, яке биологӣ ва дуввумии модархон барои Умеда соли 2017 дар додгоҳи шаҳри Бохтар шурӯъ шуд. ба далели расман фарзандхонӣ нашудани Умеда, тамоми марҳилаҳои додгоҳӣ ба манфиати волидони биологии ӯ анҷом ёфт. ҳоло талошҳо барои ҷудо кардани Умеда аз модархондаш идома дорад. Шабистон Кабудова, ки аз 30 рӯзагӣ Умедаро бузург кардааст, баъд аз бохт дар додгоҳ ягона умедаш ба дастгоҳи раиси ҷумҳур аст ва аз раҳбари дастгоҳ Озода Раҳмон кӯмак хост. Шабистон 29 октябр дар суҳбат бо Радиои Озодӣ гуфт: ин шаб рӯз табобат мегирад, зеро сиҳатии худу духтараш хуб нест ва ҷанҷолҳои рӯзҳои ахир ба равони онҳо бетаъсир намондааст. Вай мегӯяд ҳоло дақиқ нест, ки Умеда то чанд муддати дигар бо ӯ мемонад. мегӯяд ҳар лаҳза дилаш дар тарс аст, ки онҳоро аз ҳам ҷудо мекунанд. Шабистон мегӯяд вақте аз зиндагии якҷоя бо шавҳараш фарзанддор нашуд, хост аз ятимхона тифлеро ба фарзандхонӣ гирад, аммо хусураш ба ин кор иҷозат надод. бо розигии падаршояш бидуни ягон санаду мадрак фарзанди писари хурдиро ба калонӣ дод. навори доду фарёди Умеда дар рӯзе, ки бояд бо қарори додгоҳ ба назди волидони биологияш бурда мешуд, дили садҳо нафарро дар шабакаҳои иҷтимоӣ ва берун аз он реш кард ва баҳсҳои зиёдеро ба по хезонд. тибқи қарори додгоҳ бояд рӯзи 18 октябр Умеда аз модархондаш барои ҳамеша ҷудо мешуд, аммо бад шудани сиҳатии Шабистон модархонди ин наврас ва доду фиғони Умеда иҷрои қарори додгоҳро боз ҳам ба таъхир гузошт. вай бо ёдоварӣ аз он рӯз гуфт: ин бори аввал набуд, ки мақомоти додгоҳ ва волидони биологӣ талоши ҷудо кардани духтар аз модархонро мекунанд. Умеда мегӯяд модараш фақат Шабистон аст ва намехоҳад назди модари дигараш равад, аммо волидони биологӣ мегӯянд Умеда бо онҳо ҳам одат мекунад ва ваъда медиҳанд, ки агар ӯ ба муҳити хонадони онҳо унс нагирад, омодаанд ӯро баргардонанд. аммо додрас иддао дорад, ки ба ин кӯдак ҳарфҳо аз сӯи калонсолон аз ҳад зиёд талқин шуда ба баҳси ду модар равған рехтааст. Дурандеш Иброҳимзода гуфт: ҳамин рафтори кӯдак боис шудааст атрофиён ба ин қазия таваҷҷӯҳи бештар карда бошанд. ин кӯдак то соли 2017 моҳи мая доимӣ пеши падару модари биологии худаш рафтомад доштагиаст. вақте кӯдак бемори вазнин мешавад, модаре ки дар дасти шоди кӯдак кабудова кӯдака ба хотире ки ягон фалокат дучор шуд пеши падару модари биологиш мебара метарад. падару модари биологиш кӯдака тавобат мекунад. сабаби ба суд муроҷиат кардани падару модар да ӯе ки модари биологӣ аз 100-120 километр вақти бардошта хабаргирӣ намемона изанад. дар пайи расонаӣ шудани баҳси ин ду модар ва нашри навори фиғони Умеда, ваколатдори ҳуқуқи кӯдак ҳам ин ҳодисаро тафтиш дорад. масъулини ваколатдор оид ба ҳуқуқи инсон мегӯянд дар садади кӯмак ба ин наврас ҳастанд ва ҳоло наворо мавриди санҷиш қарор доданд.